салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро тикко пурсидаги буданд, таёфтагим соли 97 сол. Сӯзишвориш бензин, кузов хетчбек, объем 1, коробкаш автомат, ҳолаташ находовай. бародаро мошин ҷошта заводӣ мешавад, ҳуҷҷати солона дорад, номрош транзит, меличёвка камтар кор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 12000 сомон мега. хайдори аниқ бошад, биёяд пешбино мега, боз савдо мекунем. касоне хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. мошини навбатӣ бародаро Toyota Corolla солиш 2008, сӯзишвориш дизел, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро камрасходаи мотор, коробка ходовои 100%, старт стоп, кондитсионер, мотор ягон дуд намекунад, масъала намехӯрад. бе ягон расходи камбудия бародар фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 78000 сомон мега, боз савдо мешавад. марҳамат, касоне ки хайдор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбати мо Kia Punch солиш 2010, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 2.4, коробка автомат, ҳолаташ вагона. бародаро мошин бе ягон камбудия, 4 та баллони нав, 1 сола ҳуҷҷат, мотор, коробка ходовои 100%, кондитсионер, электропакет, задни камера, монитор, ҳама чи ҳаста бародаро, ягон камбудӣ надорад. мошин беҳад тоза қарор дорад дар ноҳияи Данғара. наршади 120000 сомон мега, камтар савдо мешавад. марҳамат, бародарони хайдор, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро Opel Vectra A ҳастеш, солиш 92, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро мотораш вагон, 4 та баллони нав, аккумулятори пачка, состоянияш хуб, находовай, ҷошта заводӣ мешавад, задагӣ пусидагӣ надорад. танҳо ҳуҷҷати солонаш бучидагӣ, халос, дигар бе ягон камбудия. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 24500 мега, боз савдо мешавад. касоне ки хайдор бошед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Astra F дар кузови седан ҳастеш, солиш 96, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро техосмотрш бучидаги, ходовоиш камтар кор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нарша 36 мега, боз савдои хубшон мекунад. бародарони хайдор, барои маълумоти дигара ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед.
мошини навбатии мо бародаро Opel Zafira соли 2000 сӯзишвори гази бензин, кузов универсални объёми 1.6 Ecotec, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин як дастхати гаштагия, мотор коробка ходовои соз, задагӣ писадагӣ надорад. Фавран фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 55,000 сомон мегӯяд. Бо муомила дорад. Касоне харидор бошед, рақамҳои рӯйкунанда занг занӣ маълумоти аниқтара дастрас кунед. ин буд бародаро якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.